Салом алейкум бародаро. 24 апрели 2024. Ноҳияи Рашт, ҷамоати Ясман, деҳаи Ҳисорак. Дар заминҳои мухториҳо кишти картошкара оғоз намудем бародаро. Трактори на як рафтагиш 4 ҷубор мешунад. 4 ҷубори картошка. 1, 2, 3, 4. Ду бошка хати доруш метия. Дар ҷуборо дору мереза. Нитра мафос. ин тараф деҳаи Ҳисорак. Барфо ноҳияи Тоҷикобод. ин тарафаш ҷамоати Ҳоид. О, боло сел. Сели кандагӣ. Соли 49 намҷа сел кандагиай. Ҳоид тай сел мондааст. Ина болои селам маҷо ина сел. Бародаро ина инҷо ҳама села. 50 000 одам зери хок мондагиай. ин тарафаш дараи Шавад. ина мотосиклист бирафт. Мардум ҳама дар кишти картошка банданд бародарон.